Ассалому алайкум, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Аллоҳ баракатон диҳад, ки дар ин мусибат паҳлӯи ман буде. Алҳамдулилла, дар картаи ман 780 ҳазор рубл русӣ ҷамъ шуд ва боқимонда маблағша аз хештобар ҷамъ мекунем, то ки фарзанди ман бурда ҷарроҳӣ мекунем. Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Кӯмак кардем, дастгирӣ кардем, паҳлӯи ма будем ва онҳое ки дар саҳифаи худашон гузоштанд, Аллоҳ шуморо ҳифз кунад. Ва чӣ қадар кӯмак кардем, дастгирӣ кардем, ман хеле миннатдор ҳастам ва Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Дар ҳаққи фарзанд ман дуо кунед, ки Аллоҳ шифо диҳад ва ба зудӣ Эрон бурда ҷарроҳ мегузаронем. Дуогӯ бошед, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Ассалому алайкум ва алайкум, бародарон ва хоҳарон, ки дар ин мусибат паҳлӯи ман ҳастед. Аллоҳ баракатон диҳад. Алҳамдулилла, то имрӯз дар картаи ман 650 ҳазор рубл ҷамъ шуд ва картаи ман заблокировать шуд. Сума гирифтам, алҳамдулилла, бо картаи нав кушодам. Ба хотири Аллоҳ нимираҳда намонед, дигар касе надорам дастгирӣ кунад. Нимираҳда намонед, бародаро. Агар нагузарам, ин бачам ай даст метиҳам. Ман намехоҳам ай даст диҳам, чун ду бачам ай бас бойдодагима. Ҳадди ақал гӯшаш шунавад. Бародаро, надорем касе дастгирӣ кунад. Ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунед. Картаи Сбербанк ба номи шавҳарам: 42 79 38 06 94 49 73 57.